مرحمت داماد. گذارید. خوش آمدند. مرحمت. خوش آمدند. бояд гуфт ки барои дар сатҳи баланди касбӣ рӯйнавор омадани филм интихоби маконҳо ва табиати зебо нақши калидӣ мебозад ва албатта барои пайдо намудани ин гуна макон дар кишваре чун тоҷикистон ниёз ба ҷустуҷӯ надорад, зеро фазоест ин ҳама бой. филми мазкурро дар яке аз манзараҳои зебои ноҳияи варзо ба навор гирифтаанд. филмномаи филми мазкур ба қалами Абдурофеъ Рабизода тааллуқ дошта дар таҳияи коргардон Раҷабалӣ Пиров рӯйкор омадааст. як маҷалаи хориҷӣ синамо ки Олга гуфтани кас навиштаи буд, фамилияш ёдам нест, он Раҷабалӣ савол мекунад ки ина дар кадом гӯшаи дурдаст дунё гирифтед. ӯ мегӯяд ки ҳамешта акай Раҷаб мегӯяд ки мо ҳамешта аз Душанбе 90 километр дур буд, ҳатто 100 километр ҳам де. ӯ ба ҳайрат мегӯяд ман вақте ки ман ба Зард омадам, мегӯяд Салдер омадам, ҳамешта ман гумон кардам ин дигар филмҳои дигар бар ин дар бораи амин моҷароҳо чиё кардани зиндагию кимчо, лекин ман чунон худам мафтун шудам ки бори аввал кинофестивал буднашо ҳис кардам. хати сюжаи филми Афсонаи зиндагӣ аз рӯзгори ду дилдодае қисса мекунад ки ба ҳамдигар оила барпо мекунанд, вале рӯзи тӯй бо иштибоҳи нафаре ҳодисае рух медиҳад ва зиндагии ин ду дилдода тамоман тағйир меёбад. умри нисо ёдовар бояд шуд ки асоси мавзӯи филмро ишқу муҳаббат ташкил медиҳад. таври муаллифи сценария мегӯяд, муҳаббат миёни марду зан қудрате дорад ки ҳеҷ чизе ба он баробар шудан наметавонад. нақшҳои асосиро дар филм Хуршед Мустафоев, Шаҳноза Ҷубирова, Меҳроҷиддин Ассоев, Фаррухи Собирзод, Назирмат Мусоев, Абдумумин Шарипов ва дигарон бо маҳорати баланди ҳунарӣ иҷро намуданд. оҳанг дар филм нақши хеле калон дорад. аз ин лиҳоз коргардон яке аз бастакорони маъруфи тоҷик Амирбек Мусоевро ҷалб намудааст. چرا تو به این بلا گرفتار شدی جانکم؟ چرا؟ ин оҳангсози ҳирфаии тоҷик тавонист бо завқи баланд барои филми мазкур мусиқии хосеро эҷод намояд. яке аз сабабҳои муваффақ шудани филм миёни ҳаводорон ин интихоби мусиқии хубу мувофиқ ба шумор меравад. таҳиягарон кӯшиш намуданд дар баробари мавзӯъ инчунин ҳунар, анъана ва фарҳанги миллиро ба мардум нишон диҳанд. ҳамчунин коргардон кӯшидааст ба воситаи ин филм шифобахш будани гиёҳҳои тоҷикистонро тарғиб намояд. гуфтанд ба маврид аст ки филми мазкур дар чандин кинофестивали ҷумҳуриҳои Осиёи Миёна ва Балтика дар шаҳри Москва соҳиби баҳои баланд гардид. инчунин дар кинофестивали байналхалқии Феникс филми Афсонаи зиндагӣ қатори 4 филми беҳтарини ҷаҳонӣ ба намоиш гузошта шуд. ҳамин гуна филми мазкур дар киноҷашнвораҳои дигар низ иштирок намуд. дар кинофестивали байналхалқии Вертикал ки дар Швейтсария гузашта буд ва ба филмҳои кӯҳистонӣ ба мавзӯи кӯҳистон ки худи мо иштирок надоштем, вале филм дар он ҷо буд. ин асар як ҷоизаи асосии он ҷоро мушарраф гардид. дар қатори зиёда аз 40 давлати дунё ин филм писандида ва мақбул ёфтанд. пас аз рӯи экранҳои синемо омадани филми ҳунарии Афсонаи зиндагӣ аз ҷониби коршиносон ва муҳаққиқони соҳаи синемо баҳои баландро соҳиб гашт, зеро ин гуна пешниҳод ва мавзӯъ то ҳол дар кори синемогарон падид наомада буд.